Николай Иванович Вавилов, генетики рус ва шӯравӣ, ботаник, селексионер, кимиёшинос, географ, арбоби ҷамъиятӣ ва давлатӣ, академики Академияи фанҳои Иттиҳоди Шӯравӣ, президенти Ҷамъияти ҷуғрофии умумииттифоқӣ, асосгузор ва директори Институти умумииттифоқии растанипарварӣ, директори Институти генетикаи Академияи илмҳои шӯравӣ, аъзои президиуми Ассотсиатсияи умумииттифоқии шарқшиносӣ, аъзои ҷамъияти императории православии Фаластин мебошад. олим ташкилкунанда ва иштирокчии экспедитсияҳои ботаникию агрономӣ аст, ки аксарияти қитъаҳои сайёраро фаро гирифта буданд. дар рафти онҳо Вавилов ва ҳамроҳонаш марказҳои қадимии ташаккули зироатҳои кишоварзиро кашф намудаанд. ӯ таълимот дар бораи марказҳои ҷаҳонии пайдоиш ва ташаккули растаниҳои кишоварзиро ба вуҷуд овард. ҳамзамон олим илмро дар бораи масъулияти растаниҳо асоснок карда, қонуни қаторҳои гомологиро дар тағйирёбии ирсии организмҳо кашф кардааст. Николай Вавилов дар ташаккулёбии илм дар бораи навъҳои биологии ҳиссаи калон гузоштааст. таҳти роҳбарии олим дар ҷаҳон калонтарин коллексияи тухмиҳои растаниҳои кишоварзӣ ба вуҷуд оварда шуданд. вай ба системаи санҷиши давлатии навъҳои зироатҳои саҳроӣ асос гузошта, принсипҳои фаъолияти маркази асосии илмии мамлакатро дар соҳаҳои илмҳои хоҷагии қишлоқ мураттаб кард ва дар ин бахш маҷмӯи муассисаҳои илмиро ба вуҷуд овард. падари олим Иван Илич Вавилов тоҷир ва ходими ҷамъиятӣ ва модараш Александра Михайловна Вавилова буданд. бародари хурдии олим Сергей Вавилов физик буда, дар ҷанги якуми ҷаҳонӣ иштирок дошт. ӯ академики Академияи фанҳо, асосгузори мактаби илмии оптикаи физикӣ дар Иттифоқи Шӯравӣ мебошад ва солҳои 1945-1951 ба Академияи фанҳои СССР роҳбарӣ мекард. Николай Вавилов аз хурдсолӣ ба илмҳои табиатшиносӣ майл дошт ва дар миёни саргармиҳои кӯдакии ӯ мушоҳидаҳои олами набототу ҳайвонот зиёд буданд. падари Николай китобхонаи калоне дошт, ки дар он китобҳои нодир, харитаҳои ҷуғрофӣ ва гербариҳо мавҷуд буданд. ҳамаи инҳо дар ташаккули шахсияти Вавилов нақши калон бозид. бо тавсияи падараш Николай ба омӯзишгоҳи тиҷоратии Москав дохил шуд. пас аз хатми омӯзишгоҳ ӯ ния дошт дар донишгоҳи императории Москав таҳсил кунад, аммо нахост як солро барои омодагӣ ба имтиҳонҳо бо забони лотинӣ, ки дар он вақт барои дохил шудан ба донишгоҳ зарур буд, сарф кунад. бинобар ин соли 1906 ӯ ба Институти кишоварзии Москав ба факултаи агрономӣ дохил шуд. вай дар соли 1908 дар экспедитсияи донишҷӯён дар Қавқози Шимолӣ ва Закавказия иштирок карда, тобистони соли 1910 дар пойгоҳи таҷрибавии Полтава аз таҷрибаи агрономӣ гузашт, ки ба қавли худи олим ба тамоми фаъолияти минбаъдаи ӯ таконе бахшид. Николай Вавилов дар ҷаласаҳои маҳфили илмии дӯстдорони табиатшиносии институт дар мавзӯъҳои генеалогияи олами наботот, дарвинизм ва морфологияи таҷрибавӣ маъруза кард. дар давоми таҳсил дар институт майли Вавилов ба фаъолияти илмӣ борҳо зоҳир мегардид. вай соли 1911 институтро хатм карда, барои вазифаи профессории кафедраи хоҷагии қишлоқ омодагӣ медид. ӯро ба пойгоҳи селексиявии институт вогузор карданд ва дар он ҷо Вавилов ба тадқиқот оид ба масъулияти зироатҳои кишоварзӣ ба замбурӯғи паразитӣ шурӯъ намуд. бо мақсади васеътар шинос шудан бо систематика ва ҷуғрофияи зироатҳои ғалатдонагӣ ва касалиҳои онҳо, солҳои 1911-1912 Николай Вавилов дар Петербург дар дафтари ботаникаи амалӣ, инчунин дар бюрои микология ва фитопатология коромӯзиро гузашт. баъдан Николай Вавиловро барои идомаи таҳсил ба хориҷа фиристоданд. ӯ дар Фаронса дар ширкати Вилморин бо комёбиҳои навтарини селексия дар соҳаи тухмипарварӣ шинос шуда, дар шаҳри Йенаи Германия дар озмоишгоҳи Эрнст Геккел ва дар Англия то соли 1914 дар лабораторияи генетикии институти ба номи Ҷон Инес кор кард. соли 1915 Николай Вавилов ба омӯхтани масъулияти растаниҳо шурӯъ намуд ва дар парваришгоҳи махсусе, ки дар он растаниҳо ва ҳайвонот мавриди омӯзиш қарор дода мешуданд, бо ҳамроҳии профессор Жигалов аввалин таҷрибаҳоро гузаронд. дар соли 1918 Вавилов монографияи масъулияти растаниҳо ба касалиҳои сирояткунандаро ҳамчун рисолаи номзадӣ тайёр кард, вале он ҳимоя нагардид, зеро дар моҳи октябри соли 1918 системаи гирифтани унвонҳои илмӣ барҳам дода шуд. дар монографияе, ки соли 1919 нашр шуда буд,
таҳлили танқидии адабиёти ҷаҳон ва натиҷаҳои тадқиқоти худи ӯ дарҷ гардидааст. ба далели нуқсони биноӣ Вавилов аз хидмати ҳарбӣ озод карда шуд. аммо дар соли 1916 ӯро ҳамчун мушовир оид ба таҳлили бемории оммавии сарбозони артиши Русия дар Эрон ба кор қабул карданд. вай сабаби ин бемориро фаҳмида нишон дод, ки зарраҳои тухми хасраҳои маскунанда ва занбурӯғи строматиния темулента ба орди маҳаллӣ дохил мешаванд, ки он метавонад боиси заҳролудшавӣ ва ба вуҷуд омадани исҳоли шадид бо оқибати марговар гардад. ҳалли ин мушкилот манъи ҳайати низомӣ аз истифодаи маҳсулоти маҳаллӣ буд. дар натиҷа воридоти анвои хӯрокворӣ аз Русия ба роҳ монда шуда, гирифторӣ ба ин беморӣ дар миёни сарбозон қатъ гардид. Вавилов аз роҳбарияти ҳарбӣ барои гузарондани экспедитсия иҷозат гирифт ва ба минтақаҳои дигари Эрон рафта, дар он ҷо ба тадқиқот ва ҷамъоварии намунаҳои ғалладона машғул шуд. вай дар рафти экспедитсия бисёр зироатҳоро мавриди омӯзиш қарор дода, аз гандуми маҳаллӣ намуна гирифт. ин гандумро Вавилов дертар дар Англия кошта, бо роҳҳои гуногун кӯшиш кард, ки онро ба бемории занбурӯғӣ сироят кунад. аммо ҳама кӯшишҳояш бенатиҷа буданд. олим ба хулосае омад, ки масъулияти растаниҳо ба шароити муҳити зисте, ки ин ё он намуд аввал дар он ҷо ташаккул ёфтааст, вобаста мебошанд. дар раванди ин тадқиқот дар тафаккури Вавилов дар бораи шаклҳои тағйирёбии ирсӣ андешаҳо тавлид ёфтанд. олим дигаргунии навъҳои ҷавдор ва гандумро аз Эрон то Помир назорат карда, тағйироти хоси шабеҳро дар намудҳои ҳарду насл мушоҳида кард, ки ӯро водор сохт дар бораи мавҷудияти қонунияти хос дар тағйирёбии намудҳои ба ҳам алоқаманд фикр кунад. Вавилов ҳангоми дар Помир буданаш ба чунин хулоса омад, ки Помир бар ин минтақаҳои маҳдуди кӯҳӣ ҳамчун маркази ба вуҷуд омадани растаниҳои кишоварзӣ хизмат мекунанд. Николай Вавилов дар соли 1917 ёрдамчии мудири шӯъбаи ботаникаи амалӣ Регел интихоб шуд. худи ҳамон сол Вавиловро Борис Медведев ба вазифаи мудири кафедраи генетика, селексия ва хоҷагии шахсии курсҳои олии хоҷагии қишлоқи Саратов даъват кард, ки вобаста ба ин ӯ моҳи июл ба шаҳри Саратов кӯчид. дар ин шаҳр солҳои 1917-1921 олим вазифаи профессори факултети агрономии донишгоҳи Саратовро ба уҳда дошт. дар баробари хондани маърузаҳо вай ба тадқиқоти таҷрибавии иммунитети растаниҳои гуногуни хоҷагии қишлоқ пеш аз ҳама ғалладонагиҳо шурӯъ намуд. олим 650 навъи гандум ва 350 навъи ҷав, инчунин дигар зироатҳои ғалладонагиро омӯхта, таҳлили гибридологӣ навъҳои масъунияташон қавӣ ва осебпазирро гузаронида, хусусиятҳои анатомию физиологии онҳоро ошкор намуд. Николай Вавилов ба ҷамъбасти маълумоти дар рафти экспедитсияҳо ва тадқиқот ҷамъкардашуда шурӯъ намуд, ки натиҷаи ин монографияи масъунияти растаниҳо ба касалиҳои сирояткунанда гардид. баъдан Николай Вавилов натиҷаи омӯзишҳои худро баррасӣ карда, илм оид ба омӯзиши масъунияти растаниҳоро ба вуҷуд овард. вай дар соли 1920 дар Саратов кумитаи ташкилии Конгресси сеюми умумирасиягӣ оид ба селексия ва тухмипарвариро роҳбарӣ карда, дар он дар бораи қонуни қаторҳои гомологӣ дар тағйирёбии ирсӣ маъруза кард. маъруза аз ҷониби шунавандагон ҳамчун рӯйдоди бузургтарин дар илми биологияи ҷаҳонӣ қабул карда шуд ва дар ҷомеаи илмӣ фикру мулоҳизаҳои мусбӣ ба вуҷуд овард. дар қадномаи ҳамоиш кашфиёти Вавилов қонуни қаторҳои гомологиро аз ҷиҳати аҳамият дар илм бо кашфиёти ҷадвали даврии элементҳои химиявии Менделеев муқоиса карданд. дар соли 1920 кумитаи илмии хоҷагии қишлоқ бо сардории раиси он Владимир Ковалёвский Николай Вавиловро мудири кафедраи ботаникаи амалӣ ва селексияи кумита дар Петроград интихоб кард. корҳои илмӣ дар ҷойи нав ба миқёси густурда оғоз ёфтанд. бо қарори ҳайати комиссарияти мардумии кишоварзии Иттиҳоди Шӯравӣ, кумитаи илмии хоҷагии қишлоқ ба институти бисёрсоҳаи давлатии агрономияи таҷрибавӣ табдил дода шуд, ки аз соли 1923 Николай Вавилов ба он роҳбарӣ мекард. вазифаҳои институт омӯхтани мушкилоти муҳимтарини хоҷагии қишлоқ, ҷангалпарварӣ ва моҳипарварӣ, такмил додани сохтори зироаткорӣ, интихоби навъҳои зироатҳо, кор карда баромадани усулҳои мубориза зидди ҳашароти зараррасон ва касалиҳо, парвариши ҳайвоноти хонагӣ, омӯхтани хоку иқлими ҳудуди Иттиҳоди Шӯравӣ буд. шӯъбаи ботаникаи амалӣ ва селексия
соли 1924 ба Институти умумиттифоқии ботаникаи амалӣ ва зироатҳои нав ва соли 1930 ба Институти умумиттифоқии растанипарварӣ, ки то моҳи августи соли 1940 ба он Николай Вавилов роҳбарӣ мекард, табдил дода шуданд. Гуруснагии солҳои 1921-1922 дар минтақаи Поволожье олимони русро маҷбур кард, ки самти тадқиқоти худро дигар кунанд. Николай Вавилов ва Артур Ячевский аз ҷамъияти фитопатологии Америка барои иштирок кардан дар конфронси байналхалқӣ оид ба касалиҳои ғалладонагиҳо даъватнома гирифтанд. шӯрои меҳнат ва мудофиа сафарро расман қабул ва барои харидани адабиёти навтарини илмӣ ва асбобҳои илмӣ маблағ ҷудо кард. аммо ба далели таъхир дар дарёфти раводиди вуруд, Вавилов ва Ячевский танҳо рӯзи 25 июл тавонистанд ба Амрико раванд ва ба ин тартиб натавонистанд дар конфронс ширкат кунанд. Николай Вавилов дар рафти сафари 3 моҳа ба Штатҳои Муттаҳида чанд равияи васеъи қонуни силсилаи гомологиро тайёр кард, ки он дар нашрияи Journal of Genetics чоп шудааст. муқаррароти қонуни мазкур, ки таълимоти эволюсионии Чарлз Дарвинро тақвият мебахшад, аз ҷониби ҷомеаи илмии ҷаҳонӣ баҳои мусбат гирифт. ғайр аз ин, дар худи ҳамон сафар Вавилов дар Нью-Йорк филиали кафедраи ботаникаи амалиро таъсис дод, ки ба он геоботаник, гулшинос ва энтомолог Дмитрий Бородин сарварӣ мекард. Вавилов дар Штатҳои Муттаҳидаи Амрико ба озмоишгоҳҳои пешқадами генетикӣ ва селексионӣ рафта, бо адабиёти навтарини соҳавӣ шинос шуд. ӯ дар роҳи бозгашт ба Инглистон, Фаронса, Олмон, Ҳолланд, Шветсия ва Дания рафта, дар он ҷо бо генетико ва селексионерҳои машҳур вохӯрд. Масалан, соли 1922 дар Голландия Вавилов бо асосгузори назарияи мутатсия Гуго де Фриз ва тадқиқоти илмӣ анҷомдодаи ӯ шинос мешавад. пас аз бозгашт ба Русия, олим ба тарафдории гузарондани тадқиқоти илмӣ дар самти ба вуҷуд овардани захираҳои навъҳои гуногуни зироатҳои ватанӣ баромад кард. ҳамчунин ӯ ба тақвияти фаъолияти кафедраи ботаникаи амалӣ идома дода, кӯшиш мекард, ки имкониятҳои онро ба таври васеъ истифода барад. бо ин мақсад Николай Вавилов ин муассисаро ба маркази калони илмии хоҷагии қишлоқ табдил дода, олимонро аз дигар шаҳрҳо даъват намуд. кор ба муайян кардани гуногунии растаниҳои кишоварзӣ бо мақсади минбаъд барои эҳтиёҷоти мамлакат истифода бурдани онҳо нигаронида шуда буд. дар ин замон Вавилов дар соли 1923 аъзо корреспонденти Академияи фанҳои Иттиҳоди Шӯравӣ дар шуъбаи фанҳои физикаю математика ва раиси Институти давлатии агрономияи таҷрибавӣ интихоб гардид. дар солҳои 20 бо ташаббуси Вавилов Комиссарияти халқии хоҷагии қишлоқи Иттиҳоди Шӯравӣ шабакаи пойгоҳҳои таҷрибавии селексионӣ ташкил кард, ки онҳо шуъбаҳои Институти давлатии агрономияи таҷрибавӣ буданд. дар 115 шуъба ва пойгоҳҳои таҷрибавӣ дар шароити гуногуни хоку иқлими республикаҳои шӯравӣ, аз субтропикӣ саркарда то тундра ва минтақаи қутб, шаклҳои гуногуни растаниҳои фоиданок омӯхта ва санҷида шуданд. аз соли 1924 то соли 1927 як қатор экспедитсияҳои дохили иттифоқӣ ва хориҷӣ, аз ҷумла дар Афғонистон, баҳри Миёназамин, Африқо гузаронда шуданд, ки дар рафти онҳо Вавилов пурра кардани маҷмуаи намунаҳо ва омӯзиши марказҳои пайдоиши растаниҳои кишоварзиро идома дод. ҷамъияти ҷуғрофии СССР барои гузарондани экспедитсия дар ҳудуди Афғонистон Николай Вавиловро бо медали тиллоӣ ба номи Николай Михайлович Пржевалский барои корнамои географӣ мукофотонид. дар соли 1925 таҳти роҳбарии ӯ экспедитсияҳои илмӣ тадқиқотӣ ба Хева ва дигар навоҳии хоҷагии қишлоқи Узбекистон ташкил карда шуданд. дар миёнаи солҳои 20 Вавилов дар бораи марказҳои ҷуғрофии пайдоиши растаниҳои кишоварзӣ фикру андешаҳояшро баён кард ва дар соли 1926 асари марказҳои пайдоиши растаниҳои кишоварзиро ба таб расонд, ки барои он сазовори мукофоти Ленинӣ гардид. кори назариявии олим барои ҷустуҷӯи мақсадноки растаниҳои фоиданок заминаи илмиро ба вуҷуд оварда ба мақсадҳои амалӣ истифода бурда шуд. корҳои фаъолонаи амалӣ, илмӣ, ташкилотчигӣ ва ҷамъиятии Вавилов барои дар соли 1926 ба аъзогии Кумитаи иҷроияи марказии СССР ва дар соли 1927 ба Кумитаи иҷроияи марказии умумирусиягӣ пешбарӣ шудани ӯ мусоидат кард.
дар баробари ин Вавилов шахси бепартиявӣ буд. Олим дар соли 1927 дар Конгресси панҷуми байналхалқии генетикӣ дар Берлин бо маъруза дар мавзӯи дар бораи марказҳои ҷаҳонии ташаккули географии генҳои растаниҳои парваришшаванда дар ҳамоиши коршиносон оид ба хоҷагии қишлоқ дар Институти байналхалқии аграрии Рим таҷрибаҳои географии оид ба омӯхтани дигаргуншавии навъҳои зироатҳо дар Иттиҳоди Шӯравӣ баромад кард. дар ин ҳамоиши илмӣ қарор қабул карда шуд ки ба Вавилов барои корҳои илмӣ оид ба зироатҳои ҷуғрофӣ медали тилло дода шавад ва инчунин ин зироатҳо аз рӯи системаи Вавилов дар миқёси ҷаҳонӣ ҷорӣ карда шаванд. Вавилов дар соли 1929 аъзои ҳақиқии Академияи фанҳои СССР ва ҳамзамон академики Академияи фанҳои умумии Украина, президенти Академияи умумииттифоқии фанҳои хоҷагии қишлоқи ба номи Владимир Илич Ленин интихоб гардид. дар ин ҷо ӯ қувваи худро ба ташкили институтҳои илмии хоҷагии қишлоқ равона кард. дар давоми 3 соли аввали кори Вавилов дар ин вазифа дар Кавкази Шимолӣ, Сибир, Украина ва ҷанубу шарқии қисми аврупои мамлакат институтҳои ғаллакорӣ, токпарварӣ, хӯроки чорво, зироатҳои субтропикӣ, растаниҳои шифобахш ва хушбӯйкунанда ҷамъ қариб 100 муассисаи илмӣ ташкил карда шуданд. Институти умумииттифоқии растанипарварӣ яке аз пойгоҳҳои пешқадами Академияи нав гардид. Николай Вавилов соли 1930 вакили шӯрои вакилони меҳнаткашони шаҳри Ленинград интихоб карда шуд. дар Конгресси панҷуми байналхалқии ботаникӣ ки соли 1930 дар Кембридж барпо гардид, олим бо маърузаи намудҳои линеӣ ҳамчун система баромад кард. вай инчунин дар Конгресси нуҳуми байналхалқии боғутопарварӣ дар Лондон суханронӣ намуд. Вавилов соли 1930 баъди вафоти Юрий Филипченко ба озмоишгоҳи генетикии Академияи илмҳои СССР дар шаҳри Ленинград сарварӣ мекард. олим дар соли 1930 дар Москав Конгресси дуюми байналхалқии хокшиносонро ташкил намуда, дар конференсияи байналхалқии иқтисодиёти хоҷагии қишлоқ иштирок намуд. баъдан Николай Вавилов дар қитъаи Амрико экспедитсия гузаронида ба тамоми штатҳои ҷанубӣ аз Калифорния то Флорида сафар кард. Вавилов ҳамчун яке аз роҳбарони асосии илмии СССР бо Сталин тез-тез вомехӯрд. 180 экспедитсияи ботаникию агрономӣ дар ҷаҳон гузаронида шуда, ба илми ҷаҳонӣ натиҷаҳои аҳамияти аввалин дараҷа ва ба муаллифи онҳо шӯҳрати сазовори яке аз сайёҳон ва олимони барҷастаи замони моро овард. натиҷаи экспедитсияҳои илмии Вавилов дар соли 1940 ба вуҷуд овардани маҷмӯи беназири бойтарини растаниҳои кишоварзӣ мебошад ки дар соли 1940 250 000 намунаро ташкил медод. ин маҷмуа дар амалияи селексионӣ татбиқи васеъ пайдо кард ва аввалин пойгоҳи генҳои муҳим дар ҷаҳон гардид. Вавилов асосгузори таълимот оид ба иммунитети растаниҳо мебошад ки ба омӯзиши табиати генетикии онҳо ибтидо гузошт. вай боварӣ дошт ки муқовимат ба паразитҳо дар ҷараёни эволюсияи растанӣ дар марказҳои пайдоиши онҳо дар заминаи сирояти табиии дарозмуддат бо микроорганизмҳо инкишоф меёбад. ба ақидаи олим, агар растаниҳо дар натиҷаи эволюсия генҳои ба бемориҳо тобовар ба зидди микроорганизмҳои сирояткунанда пайдо карда бошанд, пас охирин дар натиҷаи пайдо шудани нажодҳои нави физиологӣ қобилияти сироят кардани навъҳои тобоварро пайдо кардааст. ҳамин тариқ ҳар як нави гандум метавонад ба баъзе манбаъҳои сироятҳассос ва ба дигарон тобовар бошад. Вавилов масъулияти растаниро ба сохтори механикӣ ва химиявӣ тақсим кардааст. иммунитети механикии растаниҳо ба хусусиятҳои морфологии зироати маҳаллӣ, алалхусус мавҷуд будани васоили муҳофизаткунанда ки ба бадани растаниҳо ворид шудани микроорганизмҳои сирояткунандаро боз медоранд, вобаста аст. Вавилов дар асари қонуни қаторҳои гомологӣ дар тағйирпазирии ирсӣ ки дар шакли маъруза дар Конгресси сеюми умумиросиягии селексия дар Саратов пешниҳод шуда буд, мафҳуми қатори гомологиро дар тағйирёбии ирсӣ пешниҳод кардааст. моҳияти ин тадқиқот дар он аст ки ҳангоми омӯзиши тағйирёбии ирсӣ дар гурӯҳҳои наздики растаниҳо шаклҳои аллелии якхела пайдо шудаанд ки дар намудҳои гуногун такрор мешуданд. чунин такроршавандагӣ имкон дод ки мавҷудияти аллелҳои ҳанӯз кашф нашуда ки аз нуқтаи назари кори селексия муҳиманд пешгӯӣ карда шавад.
пеш аз интишори қонун дар давоми 8 сол аз тарафи Вавилов ва ходимони ӯ оид ба омӯхтани ҳазорҳо навҳо кори зиёде анҷом дода шуд. таҳризии аввалини қонун ду қонуниятро дар бар мегирад. аввалин қонунияте ки ҳангоми омӯзиши муфассали шаклҳо дар ҳама гуна растаниҳои линеон ки ба як ҷинс мансубанд диққати олимонро ба худ ҷалб мекард. як қатор хосиятҳои морфологӣ ва физиологӣ мебошанд ки навъҳо ва нажодҳоро тавсиф мекунанд. навъҳо ҳар қадар аз ҷиҳати генетикӣ наздиктар бошанд, ҳамон қадар дақиқтар силсилаи аломатҳои морфологӣ ва физиологӣ зоҳир мешавад. қонунияти дуюм дар полиморфизм ки аслан аз аввал бармеояд дар он аст ки на танҳо намудҳои аз ҷиҳати генетикӣ наздик, балки наслҳо низ дар силсилаи тағйирёбии генотипии ирсиятро нишон медиҳанд. гарчанде ки ин қонун дар натиҷаи омӯзиши тағйирпазирии фенотипӣ кашф шуда бошад ҳам, Вавилов таъсири онро ба тағйирёбии генотипӣ васеъ арзёбӣ намуд. дар асоси шабоҳати назарраси тағйирпазирии фенотипии намудҳо дар дохили як ҷинс ё насли наздик, бинобар ягонагии раванди эволюсионӣ, мо метавонем тахмин кунем ки онҳо дар баробари хусусиятҳои намудҳо ва наслҳо генҳои зиёди умумӣ доранд. сарфи назар аз он ки қонун дар ибтидо дар асоси омӯзиши растаниҳои асосан кишшаванда таҳия шуда буд, баъдтар падидаи тағйирпазирии занбурӯғҳо, алафҳо ва ҳайвонотро низ баррасӣ намуда, Вавилов ба хулосае омад ки қонун универсалӣ буда, на танҳо дар растаниҳои болотар, балки инчунин дар растаниҳои поёнӣ ва ҳайвонот низ амалӣ мешавад. прогресси генетика ба инкишофи минбаъдаи тартиб додани қонун таъсири калон расонд. аммо дар ин миён аз соли 1934 ба Вавилов сафар кардан ба хориҷа манъ карда шуд. зеро дар давоми фаъолияти илмии Николай Вавилов миёни ӯ ва якчанд мактабҳои илмии олимони дигар ихтилофот ба вуҷуд омад. масалан, тадқиқоти илмии мактаби Вавилов ба равияи мактаби академик Трофим Лисенко мухолиф буд. Лисенко генетикаро рад карда, бо дастгирии ҳукуматдорон мунтазам олимони генетикро таъқиб мекард. баъдан ин ихтилофот боиси ҳабс гардидани Николай Вавилов гардид. муаррих Николай Кременцов низ қайд мекунад ки боздошти Вавилов бе иҷозати Лисенко ва Сталин ки аз ӯ пуштибонӣ мекарданд ғайриимкон буд. олим дар соли 1940 бо иттиҳоми бар дурӯғ, боздошт ва ба тахрибкорӣ ва иртибот бо гурӯҳҳои сиёсии мухталиф муттаҳам шуда, соли 1941 ба марг маҳкум гардид. ҳукмро баъдан ба 20 соли зиндон иваз намуданд. ӯ дар маҳбас бар асари коҳиши фаъолияти дил дар заминаи бемории илтиҳоби шуш ва беҳолии умумии бадан дар солҳои ҷанги бузурги ватанӣ даргузашт. олимро дар қабристони Воскресенский Саратов ба хок супурданд. соли 1943 ба Сергей Иванович Вавилов дар бораи вафоти бародараш хабар доданд, вале то соли 1945 на ӯ ва на дигар хешу таборонаш дар бораи рӯзҳои охирини Николай Иванович маълумоти муфассал надоштанд. соли 1955 мақоми Николай Вавилов ҳамчун қурбонии репрессияҳои сталинӣ пас аз марг барқарор карда шуд. коллегияи ҳарбии суди олии СССР 20 августи соли 1955 ҳукми судро аз 9 июли соли 1941 бекор карда, кори ҷиноӣ нисбат ба Николай Вавиловро барои набудани таркиби ҷиноят қатъ намуд. ҳамин тавр комилан аз Вавилов ҳамаи айбҳо бекор карда шуданд. баъд аз бекор намудани ҳукм, президиуми Академияи илмҳои СССР ӯро дар рӯйхати академикҳо барқарор кард. баъдан ба муносибати 100-солагии олим як қатор китобу мақолаҳое ба таб расиданд ки бозгӯи фаъолияти пурсамари Николай Вавилов мебошанд. пас аз солҳо илму дониш бар нотавонбинӣ ва дурӯғи рақибон дастболо гашта, мавқеи Николай Вавиловро дар илми ҷаҳонӣ исбот намуд. ин олими тавоно бо дастоварду навовариҳои илмии худ тавонист дар соҳаҳои гуногуни илми ҷаҳонӣ номи худро ҷовидона сабт намояд.